пайвандони як ҷавони тоҷик дар Русия мегӯянд фарзандашон 2 ҳафта боз бедарак аст, вале полис барои пайдо кардани ӯ талоше намекунад. Аммо мақомот гуфтанд кофтукоби Ҳасан Саидови 27 сола оғоз шудааст. Бедарак гардидани муҳоҷирони тоҷик дар Русия бори аввал нест ва ҳомиёни ҳуқуқ аз сафороти Тоҷикистон дар Русия мехоҳанд дар ин гуна ҳолат танҳо ба фиристодани мактуб қаноат накунад. Ҳасан Саидов ҳамроҳ бо волидайнаш дар шаҳри Санкт-Петербург зиндагӣ мекард. Ба гуфтаи хешовандон, ӯ баъд аз зуҳри 10 июл ҳамроҳ бо ду дӯсти русаш барои истироҳат ба кӯли Шапки меравад, ки аз хонаашон 45 километр дуртар аст. Як рӯз баъд дӯстонаш либосҳои ӯро оварда мегӯянд Ҳасан нимашаб гум шудааст. Лутфулло Табарзода, писархолаи Ҳасан Саидов, рӯзи 23 июл ба Радиозодӣ гуфт 2 ҳафта аст ки ҷустуҷӯ доранд, вале аз Ҳасан нишонӣ наёфтанд. Маълум нест ки шаби 10 ба 11 июл бо Ҳасан чӣ воқеа рух додааст. Писархолаи ҷавони гумшуда гуфт ба ҳама мақомоти тафтишотии Русия ва ҳам консулгарии Тоҷикистон дар шаҳри Санкт-Петербург муроҷиат карданд, вале тафтишот ба сустӣ пеш меравад. Талошҳои Радиозодӣ барои суҳбат бо мақомоти тафтишотии шаҳри Санкт-Петербург бенатиҷа буд. Светлана Лабанова, сардори бахши кофтуковии шаҳри Тосно, ки қазияро таҳқиқ доранд, пас аз шунидани суоли Радиозодӣ дар робита ба ин ҳодиса гӯширо гузошт. Як корманди дигари полиси шаҳраки Тосно танҳо гуфт вобаста ба гум шудани Ҳасан Саидов парванда боз шуда кофтукоб давом дорад. Номи Ҳасан Саидов дар сомонаи шахсони гумшудаи шаҳри Санкт-Петербург бо номи Лиза Алерт ҳам ҷой дода шудааст. Дар ҳамин ҳол намояндагони консулгарии Тоҷикистон дар шаҳри Санкт-Петербург ҳам гуфтанд қазияи мазкурро пайгирӣ доранд. Рӯзи 23 июл дар консулгарии Тоҷикистон ба Радиои Озодӣ иброз доштанд, ки ба раёсати корҳои дохилӣ, додситонӣ ва намояндагии Кумитаи тафтишотии Русия дар вилояти Ленинград мактуб фиристоданд. Вале наздикони ин ҷавони тоҷик мегӯянд аз раванди тафтишот розӣ нестанд, чун мақомоти Русия то ҳол ду рафиқи Ҳасан Саидовро ба пурсиш даъват накарданд ва ҳарфҳои онҳо ҳам чанд бор аст ки иваз мешавад. Ин ду нафар ба гуфтаи наздикони Саидов дӯстони мактабии ӯ буданд.